Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо ва дар аввали видео чун ҳамешагӣ ахбори ҷаҳон. Дӯстони азиз, бисёриятон мегӯянд ки ами атомида мешава кор кардан, ростай, дурӯғай, чӣ хел боша. Духтаро, ма 8 декабр Москва рафтагим, где-то 10 декабр регистратсия кардагиам мара. Як моҳ нашида регистратсия кардани ма ва ман дар инҷа нишонтон метем ки ман чанқа одам мисол дар як моҳ ҷамъ кардам ва чанқа балл ҷамъ кардам. Бисёриҳо гуфтанд ки 300,000 балл ҷамъ кунӣ қинай. Ҳоли ман кора сар накардам. Ягон бор покупкарам накардам духтаро. Ба хотире ки ози филиалш дар Тоҷикистон кушода нашида ба наздикӣ кушода мешава. Ба ҳамин хотир ҳозир ман ҳеҷ кор накарда ҳамқадр достижения дорам. Шумо дар рӯи экран мемонам бинед. Таи 400 одам уже дар таги мо регистратсия шудагия, шахсан дар таги худам ва уже 300,000 балла қариб ки пур кардагиам. Не ки аз баски ки ма оли харид накардам, як бор дар 6 моҳ шумо бояд харид кунед ҳатман. Ва кабинетамда 10,000 балл бояд боша. Ма ами 2000 рубл дар продуксия гирифтам, 10,000 балл мада уже дода ки просто корзина дай ма харидаш накардам. Ана чӣ гуфтаним? Касоне мегӯянд ки намешава, не мешава. Ина мане ки кор намекунам шидай ку факту далелош қатъӣ мемонатон бинед. Лекин хоҳем ки кора нағз ёд гирем. Дӯстони азиз, ман шумода Шоирабонура рекомендовать мекунам. Рақамош дар рӯи экран. Оиди кор дар ширкати Атомӣ хушрӯ мефаҳмонатона ва дар муддати кӯтоҳ ранги ма ҳамқадар одам ҷамъ мекунед, ҳамқадар балл мекунед. Ана бо ногуфтан намона ки Шоирабону аллакай маоши хича дар давоми кӯтоҳ дар ҳамин ширкат гирифт якум бор бо пуррагӣ гуфта мешава ки метонед шумо маош гиред. Ана баъдан чӣ хеле ки медонед баллон намесӯза. Ана сертификати ҳалол дора. Умуман кор дар ширкати Атомӣ беҳтарин корай, осонтарай нисбат ба дигар корҳо, яъне ки харид ҳар моҳ кардан дар кор нест. Танҳо ҳамин ду одам мебиёрен, аммо ду одам ҳам мегӯяд ки ду одамӣ дигар биёр, тамом дига ҳечи дар кор нестай. Дар бораи ҳамин кор бисёртар хоҳем фаҳмидан. Марҳамат рақамҳои Шоирабонуда бинависен, муфассал шумода мефаҳмонам. духтаро, ина кабинети ма ина ёрва хосият равшанона нигоҳ кунед духтаро. Оли ман гуфтам ки ман кора оли сар кардагӣ нестам. Не ки нигоҳ кунед ки аллакай мисол ма ами ай 9 то 9 чанқа балл ҷамъ кардам. Ай 9 декабр ҳисоб кардем. Ма ай рӯз 9 барои мин 9 декабр задам, 9 январ. Ин ами қадар балл дар ду тарафи ма аллакай ҷамъ шудагия. Як тарафш ай 320 ай 300 гузаштагия, як тарафи 109. Ана нигоҳ кунед. Баъд бо чанд одам мисол мо ҷамъ кардем. Барои чӣ ман мегӯям осон ай вақте шумо як одама меорем мегӯяд ду одами дигар биёр, вай меёвад ду одами дигар. Ина нигоҳ кунед. Ба ина як қадар дигар 478 одам дар таги ман регистратсия шудагия. И 478 одам ман овардагӣ нестам. Я ман масалан як каса гуфтагием ки ду кас биёр. Ана михе худаш ленточка бар ин рафтест. Духтарои ки бисёр дар бораи перманентни қошай чиай пурсидаку қошои чӣ хеле озиҷа эффекти Инстаграм қадимай видео кайса ва хушру тофтеста маршинкона тофтеста и эффекта. Лекин духтаро нашоти ами қош накненана хеле қоше ки 6 моҳ коричневӣ мешава. Ман номи дурустша намедонам. Перманентни чимчи макияж бравея оли суратша мемонам Инстаграмош дада. Медонед чӣ? Якум дуюм моҳ хушрӯ байда. Ҳами якум бор ма кардам. Кадом маърака ё туй буд, манижа мара бурдагда. Гуфт ки ами хушрӯ мекунам. Ҳо духтара хушрӯ кардагия ҳечи проблема надора. Не ки ба ина и коричневӣ аввал гуфтанд ки ман гуфтам бо ранги тату набоша ки дига нарава. Не мерава. Гуфт 6 моҳ пас. Ина 6 моҳ гузаштагия и нарафтай. Бояд формаи қоши ту дига пастай ана мехе боша чиндагӣ. Майли оз мебарада. Ана баъд духтаро ай ҳама безибаш чие ки ирам ранги ҳамо тату цветаш медоне фиолетовӣ шудестай. Ам қош фиолетовӣ шудестай. Ва хелум ки ин намерава ба зудӣ, ба 1 солу, ба 2 солу, мумкин ки вообще нарава. Хай зинда бошем бо мебинем. Ба ҳамин хотир
гуфти русо не рекомендую. Духтаро лучше шумо ягон ҷо мере просто қоштона ё қалам кне ё ки краска ҳастай ку пеш ман хеле краска мекардам. Просто ман наметонам макияж карда. Ба ҳамин хотир мана ҷанам гуфт ки пи хосият ҳам хеле ку ҳар сар намешини баро я қош пеши ман ниша намери мақсад қошкаши ё ки ягон салон намедрой ҳо выгодное она мишта выгодное некин намеравай. Ҳамеша дар назар бигире ки ин намерава. Ина ман юм кардаги бошам пешаи туи ҷаном юм кардаги бошам ина 6 моҳ гузашт ин нарафтай хира шудагиай наоборот безеб шудагиай да хеле маълумай ай пеш ки чи хат кашидаги истодагиай ина меем қошо маълумай барои ами духтаро накнен барои арӯза фасони баъдан дига шумо избавиться карданда беҳад мушкилӣ мекашед намерава. Мара гуфтам биё бо удалит чиш мекунем. Гуфтам чӣ хайра удалит мекунӣ бо чим чӣ қати тухтусух не гуфтам он ба ходи худаш брава я хело меган ждат нак ба ходи худаш ин намерава ҳеҷ вақт. Хай ма гуфтам я сол ждат мекунам кани хира ақалан шава ма ба мегум ки ҳоз наши и майда майда мерава. Ана барои ҳамин ира дар комментария мара пурсида будам ба ҳамин хотир шуморо ҷавоб додам. Комментариҳое ки чизое ки шумо дар корай мепурсем ҳатман шуморо ҷавоб медиҳем. Ана бинен хатош уже хеле чотка тофтестай духтаро. И камтарай пеш сурат гирифтагим хатошай уже ами хато уже дига цвет чидеста яъне хеле коричневый не. Камтар фиолетовый тар барои ҳамин безеб да и кай мерава ман намедонам. Хай шумо агар бидоне бо ина комментарияда бинависен. Духтаро дина ман гуфтам ки пагаҳ ях мешава гулфлавара даровардам не ирӯз янамуд офтобе шидае ки беҳад гарм офтоби хушрӯ ногуфтанӣ ингалора нигоҳ дорам ки сармо назада боша шона ки не даже гудакои мата ямайка берун биромадиам мегӯи ки тобистон боша ҳаво беҳад ирӯз хушрӯ кардае чута прогноза охирон вақто дурӯғ гуфтестиян ё чӣ ман намедонам чӣ хеле гуфтам дар фейсбук даже нависаги буд ки беҳад хунук мешава попушиё скит кашидиам ба хотири хунуки ма как всегда дар пеши дари хонаи даромад лесницо хоб чи айвай мошинча майли набиёре иҷа мошинча ай мусор ёфтагиотона 500 сум ба кор накна ис цветай шав гиронай дар хона ҳеҷ ка нест дилафрӯз омада иҷада хурдай мандарину чимчи наҳадайнаи кунҷ хапдам мандарини баҷоие ки фитеку я баҷо каде инаҳа хурда хапдам сариё меоя мегира мебара бо мусор шави ҳоли ховай неки чи цвето саҳара гирон чхеле ки гуфтум дина сармо мезана меган ҳама гулора даровардам ки сармо мезана гуфта калидор даровардам неки абора офтоби хушрӯ шуд то мегзарем дар проблемаи красовки нигоҳ дар хонаи мо хиёлам ки одамо кам туфли мепӯшанд ина маша фармарс ини ма ай чипша бинаи равли шутанако маша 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 и калушу медонед ай очамай барои чи хеле кадаги мега ки ман мебиём попушима намеорум мавхмондагиай дальше берем хай кудако анаи точно туфли мо нестай тамошо бино и туфли ягон зарина ё наврӯза хонаи хоҳарам омадагиай туфли дальше бо красовка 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 хулоса ҳама красовка ҷара ирӯз додагадан дар кора бекороша дафкадан дар кор бо як сумкаи дигада отдельно бо ҳамақа дига красовка красовки касоне ки дар комментария гуфтан апай хосият то чихи я сумка мошина 1,5 рубле харидӣ духтаро и беу будан ё медони ай чиан ай чи ай авито ма ёро харидагӣ 84 та мошинча 1,5 рубле ан ҳар рӯз евне хе чирки набуд на пеш по ё чиркин шида нам хеле ду ҷо пырри тапидаги мошин будагда ҳамаш нав буд неки хонада бозӣ када и волга бине хонада бозӣ кадаги буданда бо коврикам дошт ман ҷо гуфтам аҳамият надодем шумо ана коврикша шайхмонай неми ранина шайхмонай ана коврикша чӣ када наовардам гуфтам дар дистара куҷо меёрам а так ё ҳамаш ай авито просто дар хона кадом гудаке бозӣ мекарда ина бинед на панавай ёрам ма гуфтам берун наброре гӯш мекунанд ина
همش نه پناه بودی بود که ما خیلی بیرون بروردنشون خیلی izmuchini نبودن ماشینو برای همین ما ایره اویتو خریدم یگون چی خریدنی باشه اویتو بگیرین اویتو دا خیلی اروسا چخیلین یا خیلی شروع نگاه میکنن دا ما خیلی دیدم سومکاش کوریک همه چیزش محقول شده من اوزی اوکای بگم یا سی تاش نیسته گم شده گیده ای سوس دا پرتفته گیان اتاک اووردکیم دا کالکسی خوش رو بدک دا پلی خودش می ارزید چوتی همو بروی همو مگزین یک از نویسته که پای خصوصیت هموی برو را از چی میگیرن ای کروون میگیرن مگزینو میبرن میگه من میدونم که ای کروون میگیرن چی میبرن گلوس میبرن اما بوری کروون دا گلوس هسته قیمت ترک ده هستم بیستم قیمت نکی این مگزینوی که گفتم تونو کو کراسوفکی را گرفتم ایو مگزینوی فیرمی نمیستم کارم من جای نمیدونم 400 مای چند سو خردگیم اینا می همش برو یه فیرمه ده اوجا یگون بوری مثلا اینا لینینگ بوری یگون بوری دیگه وای نیسته برندوی مگزینه اک برند آدیداس وای نیده میسو خیلی برندی میانه های در دوری او مگزین بور یگون شرکتی دیگه نیسته برای می ما بخیال میکنم که کراچی اوجاده ای کروون بور نمیبیرم با نرخوشم به هر قیمت اسکیدکا میشه با ارزون میشه دخترو اساسا ما کراسوفکی 1500 چند سم دیگه ولی اوجاده میمونم بینه با اسکیدکاش دای 120% بالای 500 سم شده با 400 سم شده برای می начиян магазинои ки отдельно номи худшонанд то бори худшона мефурӯшанд бори бо сифата ина ин сумка уже чанд қа шуд ним сол ма истифодаем баро ҳамаш зур наки ҳамин вайша ба назар нагирифтам немҷаш вечина ҳуй мешаси сумкаи зурай барои ҳар ҷоравӣ барои ҳар мисол дафтарта меандозӣ авсо ягон чи лёхти мегирӣ мебирӣ беҳад сумкаи нағз